ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. боди хатар видеонаворро то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 сар шудагӣ то Mercedes Benz S-классае ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 149 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо сар мекунем видеонавори имрӯзаро. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Toyota Mark II соли бароишаш 1997 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин газай, объём мотораш 2.5. коробка передачи автоматикай, нархи мошин 33500 сомониай. ба рубл бигардонем 223000 рубл мешавад. ранги мошини сервисия кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад. гази евро 4 дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. гуфтагие ки касоне ки IC поён мекуна фурӯхта намешавад, алишиам нестад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм Opel Caravan Простой соли бароишаш 1996 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газай, объём мотораш 1.6. коробка передачи механикай, нархи мошин 29000 сомониай. ба рубл бигардонем 193000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад. мотораш 1.6 простой мебошад. мотораш дуд намекарда боз. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад и Mercedes Benz S-классай. соли бароишаш 1999 солай. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холиай, объём мотораш 2.8. коробка передачи автоматикай, нархи мошин 85000 сомониай. ба рубл бигардонем 567000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса элегандай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Daewoo Matiz соли бароишаш 2001 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри дар Конибодом. сӯзишвори бензини холиай, объём мотораш 1.2 литрай. коробка передачи механикай, нархи мошин 20000 сомониай. ба рубл бигардонем 133000 рубл мешавад. мошин срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видео лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. панҷум ваз 2106 соли бароишаш 1999 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزین خالی است. ابیو موتورش 1.6 коробка передач механикаи нархи мошин 9500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 63000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум. Opel Caravan простой соли барояш 1994 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка передач механик аст. нархи мошин 27000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 180000 рубл мешавад. мошина гуфтагӣ дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экран метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳафтум. Nexi Daiwo соли барояш 2004 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Исфара. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.5 аст. коробка передач механик аст. нархи мошин 14000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 93000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кӯзаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷош 100% аст. техосмотраш нав кардагӣ то 2021 сола мебошад ки агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. ҳаштум. Opel Astra G дар кузови универсал қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. соли барояш 2002 сол аст ки сӯзишвори бензин холӣ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передач механик аст. нархи мошин 43000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 287000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷош 100% гуфтест. ягон ҷои задагӣ пӯсидагӣ надорад. мотораш инжектор мебошад. кам гаштагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум. Toyota Corolla соли барояш 2005 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ аст. объём мотораш 1.5 аст. коробка передач автоматика. нархи мошин 65000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 434000 рубл мешавад ки ранги мошин серебристӣ аст. кӯзаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум. Opel Zafira соли барояш 2007 аст. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ аст. объём мотораш 2 литр аст. коробка передач автоматика. нархи мошин 60000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 400000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад гуфтест. ягон ҷои задагӣ пӯсидагӣ ҳам надорад. ай вагон аст. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. ВАЗ 2114 соли барояш 2004 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар Варзоб. сӯзишвори бензин газ аст. объём мотораш 1.5 аст. коробка передач механик аст. нархи мошин 15000 сомонӣ аст.
ба рубл бигардонем 100,000 сомон 100,000 рубл мешавад. мошин камтарак кор дошта дарша қатъи компютерш симош алиш мекарда будаи агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии мо мебошад и Opel Astra GI. соли бароишаш 1999 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвориш бензин газ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка передач механика. нархи мошин 45000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 300,000 рубл мешавад ки ранги мошин сабз аст. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад. гази евро 4 дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. ҳамаи ҷӯша 100% гуфтест. боз агар харидори аниқ бошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13 Opel Duty. соли бароишаш 1997 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. объём мотораш 1.8 аст. сӯзишвори бензин газ аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 18000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 120,000 рубл мешавад. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад гуфтест. климат контрол мебошад. 4 электропакет дорад. балонош нормални аст. 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед срочна фурӯхта мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.